البته алимент додан дар кор пардохт баре ки кӯдак чогин зана голи хои шавҳар хайр менамена кӯдаку гӯшан ташин албатта мумкин мехор додан дар кор алимент даст омада ки фарзанд чай ку бояд алимент бисед фикри ман ҳамин ки муайян шавад ки дар инҷа сабаби ҷудошавии падар ё модар аст баъз ҳам бисёри вақт мешавад ки ин ҷудо шудани оилаҳо вайроншавии оилаҳо аз ҳисоби модарҳо ҳам мешавад ва падари бечора ба хотири фарзандаш алимент месупурад бояд боз падар модар дора бояд нигоҳ кунад боз фарзандҳои иловагӣ дора бояд нигоҳ кунад дар инҷа вақте ки азб айб аз тарафи ё падар мешавад ё модар алиментро он шахс бурад сабаби ҳамун вайроншавии оила дар ки дида мешавад ҳамун алиментро бояд супурад фарзанди шумо ҳам ҳаст ага ояндада калон мешавад ҳамун гӯяд ки ҳамин падари ман аст вақте ки кӯдак калон мешавад камтар синни солаш калон мешавад худаш бе ҳичи хулосаша мебарад ки падараш агар нигоҳ накард ҳамун модар гирьят мекунад як бор гирьяи вая мебинад ду бор гирьяи вая мебинад уже ӯам ҳамура шум мебинад барои ҳамун коре кунад ки ҳамун пага калон шид як бор бигӯ падари ман ҳай рӯша устикада гузашта наравад чӣ фикр дорам бояд пардохт кунам ваям падар аст мисол вай модар якта фарзанд дошта бошад хоб агар сета ё чорта фарзанд дошта бошад вай худаш тока чӣ хел мекунад вая фикри ман ки бояд пардохт кунад мумкин ай ҳисоби зиндагӣ ака намедонам сабабша барои чӣ пардохт накард баъзеҳошон ҳастай наметиям ака ҳар кас фикри худашро дорад ака мисол ки фикри ман ки бояд пардохт кунам мумкин баъзеҳора мепурсад мегӯяд ки не шарт нестай маҷбур кунад орган чӣ кунад орган саб хабар бигирад чез орган да дуруста бояд дар оила ҳам падар ҳам модар барои фарзандаш доранд бояд бисупоранд вақте ки ҳамин одамо ҳамин чӣ карда меғалтанд бояд алиментро ҳар вақт бояд бидиҳанд барои ки вай фарзанд доранд ку барои ҳама вақт дар вақташ ҳамон алиментро супоранд طبق قانون باید الیمنت بسپرن برای فرزند همون اگر کمک شدن باید الیمنت هر یک شخص نسپره باید چیزو شدن چیزمش برای فرزند خوش الیمنت نسپره من فکر میکنم این روح حل نیست برای چی روح حل نیست که اویا باقی مانده باید اویله و فرزند دیگر قسمتاش باید خرانه روی دیگری حل شود در اینجا که اکثریت مادرها به خاطر همون الیمنت از اویله‌هاشون جدا میشوند الیمنت گرفته زندگی شون پیشین برای اینکه دیگر رو خودم مشغول هستیم اما هر روزه در زندگی به چشم میبینیم модар танҳо барои худаш намезояд ку вақте таваллуд кард бояд ҳар ду тараф ҷавобгӯ бошад